ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 12 августи соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар шаҳри Данғара дар хоҷагии деҳқонӣ бародарамон Суҳроб, манан Суҳробҷон хуш омадед ҷора ба гурӯҳи ангурӯ ва боғ ва мо имрӯз омадем ки сабт кунем боғи пистазори шуморо ва дар ин боғ ҳамроҳи моро ҳамроҳӣ мекунад акаи Зикир. Суҳроб ҷура ту акаи Зикир шумо гӯед хай ҳамин дарахт чанд сола аст ва пайвандӣ аст, пайвандӣ нест, дар бораи пайванди писта шумо як каме гап занед ки шумо профессионал ҳастед. این پیستا آزینه 3 سال شد. ҳамин писта дарахт 3 сола шуд. 3 سال شد. الان ما همین پیستا را پورنا مای آگوستی پیوند کرده گذاروندیم. پیوند گذاروندیم. در همونجاش. همونجا هم یک 300 تا پیستا را پیوند گذاروندیم. همین 300 تا یک 85 و 85 فایزش گرفت. کدام ماه پیوند کرده؟ مای آگوست. Август порина, мой августи пайванд кардем. Те образне, те пайванд. Вай пайванди бар тариқи те. Те ҳа. Буғум пайванд. Буғум пайванд. Ана бо баҳори гирифт вай нукша гирифтему, амала дари додем. Аҳа. Ҳами 1 метр баланд шид. Аҳа. Мо ай бо ҳами моҳи вай бидам. Моҳи баҳори соли не баҳор мо ай ҳами бо пайванд гирифтему уно бо пайванд гузарондем мо ошам нишон метавам ай ҳами бо ай ҳами пайванди ки соли гузашта мо август дар як сол яъне ки чунон нашонамоӣ кард ки шумо боз аз ин маводи пайвандӣ гирифтед ай қариб 1 метр баланд шида ин ҳамин ба фикри шумо кай мебандад акун ин бояд як мувофиқ қоидаи қонуниш ҳами дилхоҳ пайванд 2 сол 3 сол ممکن سالی آینده بندد ممکن از 2025 بندد بله ممکن که همین پیوند 3 سال پس میبنده گارانتی قطعی انا اینجا چی به پیوند کرده اینا ما لیوال پیوند گذاروندیم ناو اینه اگیش نگرفته بود برای که ما وای شنوندگی بدیم 2 تا بود 2 نهال بود شب نگرفت پوریده که کاب دیمش نگرفتش از پیوند خودش گرفته در خودش با همین پیوند گرفتیم در این زدیم این پیستا کدام سورت است سورتی ایرانی پیستایی ایرانی акай Зикир анака шумо гӯед мана аз пайванд поёнаш чанд сола буд ки шумо пайванд кардед як сола буд овардем шинондем ҳамин сол шинон соли дига пайванд мо ниҳол гирифтем як сола худаш буд шинондему соли дига пайванд кардем ва шумо дар муддати 3 сол аллакай инқадар соҳиби дарахти калон шудед бале ина мо буридем бо булашо буридем барои нашикастан барои шамол нашикастан мо ина калта мекунем ина инҷа буридем инҷа буридем гирифтем барои мо ин мавод гирифтем маводи пайвандӣ ҳамдиёрони азиз бинед ки дар моҳи август агар пайванд кунед буғум пайванд ҳарфи те борин бисёр 80% мегирифтааст ва шумо як саволи дигар оба бинед намеябинед халқ бисёр мегӯяд ки замини ман обиаи писта намешавад замини ман обиаи писта намешавад писта оба нағз намебинад гуфта давомбайни халқ гап аст ҳамин чӣ дараҷа вай дорад чӣ мегӯян ҷой дорад ҳамин гап ки писта оба нағз намебинад не яки хатои гап хатои пистар агар шароит боша 50-60 сантиметр дуртар овам бумон ҳамин овам шароитша боҳад ки ҳар сол писта ҳосил метавад писта ҳосил метавад қоидаи писта ҳар сол агар ки овнати вай 1 сол пас ҳамин хеле вай мешавад яъне ки ман гапи шуморо як хел дига хел карда гӯям ки яъне ки ҳамин писта ҳам ҷони зинда асту обро нағз мебинад дар вақте ки об метиҳед ҳар сол мебандад нигоҳ пистааш калон мешавад донаяш нашунамоаш хуб мешавад яъне ки агар об надиҳадам ин хушк намешавад намешавад барои ҳамин мегӯям ки оба нағз намебинад ҳамин писта хосияти ҳамин писта хеле ки мо хеле омӯхтем ака Искандар ҳамин вая пистара ҳар вақте ки об мемонӣ 5-10 сантиметр амал мекунад мо ҳамин хеле растанира мақсад ҳамин якумин растание ки ова метиву амал мекунад писта ин ҳар сари чанд вақт об метиҳед шумо ира
ایرا мо як рӯз пас درست پس درست پس سه روز پس ҳамдӯрон азиз бинед ки дар Данғара ду рӯз пас се рӯз пас як рӯз пас ду рӯз пас се рӯз пас пистаро об дӯсодан мана об нам аст ва мегӯянд писта обро нағз намебинад ин дурӯғ аст агар шумо дар ҳақиқат ҳар рӯз об монед инҷа кулмак шаваду ҳаво надорад дар ҳақиқат хушк мешавад лекин ин хел об монед як рӯзу бо ду рӯз дига намаш истад замин кафид شمال میدونه نمیشه замин мана замин кафид шамол дуромад ҳаво дуромад решҳо ҳаво гирифтанд ака искандар бо як гапи дигаре ки ин қайки пистае ки ҳозир шумо дидед дар ҷангалҳои мо ин писта на камай 15-20 сола ҳамин қадар ҷангалода ҳамин қадар писта 15-20 сола агар нигоҳбин надошта нигоҳбин надошта обите як солаи пистаи овид 10 солаи пистаи лалмара вай мекунад ҷоша метавад ҷоша мегирад пору чӣ додан дар қати пору бам ҳар зимистон амо 2 сатил пору ҳар зимистон 2 сатил пору ҳамда рехшуда вай мекунем барои вай рехта побел мекунед рехта побел мекунем амафос ҳам метиҳад ягон чиз дига 30 литр мачевин вай додем литр амафос додем литр амафос додем камтарак ягон пилои додем баъд чӣ ака искандар ина озӣ дар республика дар мо ина пистазорои ҷангалои мо доз ягон ҷуда писта нашида ина мо сол ҳамин пистона нигоҳбин кардем об додем ҳар зимистон ки ҳамин удабрениёша кардем ҳозир ина ҳосил даҳанд ҳозир мерем ҳосила мебинем ҳозир мерем ҳосила нишон метиҳем ҳамдӯрон азиз мана инҷа дар бораи писта мо гап задем пайванд акаҷон ягон ҷой доред ки шумо мода як мастер класс нишон диҳед оида пайванд кардан ягон то ҳозир мастер класс пайванд кунем акун суҳроб ҳамин пайвандо ҳамаш ҳамин пистоҳоаш пайвандия ҳама ҳамин пистоҳое ки ҳамин ҳозир мебинем ҳамҷа қариб тай 600-700 дона писта ҳамаш агар хато накунем 95% пайванд аст ҳамин пайванд ҳамин аллакай 2 метр шаги як сола пайванд аст офарин ба шумо пистаи пайванди моҳи июно ин ҳамин сола ин ба тариқи найча пайванд дигар хел пайванд найча пайванди ҳамин сола пайванд бо гирифтем як заронде найча пайванди ҳамин сола инашам найча пайванд найча пайванд моҳи июни нами озӣ нами ҳамин июн июл август 2 моҳ пеш инам 2 моҳ пеш ина амалаш инам қадар офарин ба шумо офарин ин халқ бояд ёд гирад ҳатман халқи тоҷик бояд ёд гирад акай зикир дар бораи писта гӯед ҳамин пистазор кардан дар кор аст ё не мақсад ҳамин мақсади гап ки мо оли ҳамин заминҳое дорем ки ҳамин лалма ҳамин заминҳо агар хуроки чорвоё ки хошок ҷамъ кунӣ 500 кило як тонна ҷамъ карда метавонем дар тобистон гарме месӯзад мо дар ҳамин писта тобоварай агар мардум ҳамун заминҳоро самаранок истифода барад мақсад писта куна ҳам барги писта истифода мера молаш ҳам мақсад писташ истифода мебарад як беҳбуди амри писта қимат аст баъд нигоҳбини ҳамин писта баъд аз он ки ман ҳамин 2-3 сол калон кардед нигоҳбинаш вазбин аст не ин агар мақсад ина мо оли боғ дорем зардолу дорем зардолро як сол ним сол мо агар дар лалмай бараки об нати хушк мешавад ин растани аст ки обам агар ки нати ояндо хизмат мекунад 100 солаҳо ҳамдиёрони азиз ҳозир бор наворо қатъ мекунем меравем дигар ҷо ин ҳозир ман аз боло меравам муқобили офтоб истодагӣ ман аз боло бо навор мекунам ин пистаҳо ҳама пистазор 600 та писта ин 1-2 гектар будагист ҳозир нишон метиҳам бо ба шумо аз назди пистаи бастагӣ навор нишон метиҳам